Раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб ҳастӣ, бачаҳо? Тинҷӣ, корокотон хубанд? برادرم قانع کن. Манағзай. یک چیزی پهن کن که الله از آن راضی باشد، نه شیطان. نوارهای تربیوی گفته نوارهای شیطانی پهن میکنید. مگر یک زن بیگانه ای را به آغوش گرفتن برایت حلال است؟ اگرچه همسال مادرت باشد هم، ولی او برایت یک زن بیگانه و نامحرم است. پس این نوارهای شما تربیوی نیست، بلکه نوارهای شیطانی و ضد اخلاقی است که گناه را کلمه دارید. اگر یک مرد بیگانه مادر تو را همینطور به Алайкум آغوش салом گرفت ва раҳматуллоҳи ва برایت баракатуҳ. حسن Хуб ҳастӣ, тинҷӣ, این бачаҳо? مرد Нази این موی سفید коракотон زنگی хубанд? که Чиҳол می‌ریزی дорӣ? چندی پیش Хобӣ, ویدیو бедорӣ? برادر موسفید زنگی به Бо نمایش корбор соз, گذاشتند. алҳамдулиллаҳ. در این فیلم Ҳама صحنه‌های нағз. شرم‌آوری به نمایش گذاشتند که برای نسل جوان تأثیر بد و منفی خود را البته می‌گذارد. Шукр, шукр, чиҳол дорӣ? Алайкум салом ва پدری را раҳматуллоҳ. شرمنده Алайкум کردند. салом. بابایت Алҳамдулиллоҳ, соз, тинҷ, همون корбор хуб, و алҳамдулиллоҳ. کشاورزی برایت خوب نبود که از گناهان تو بودی و والدینی که Алайкум همه салом ва شرمندگی نمیشد. аҳли байти یک созам. جوان Алайкум بیچاره салом ва کرد. раҳматуллоҳи ва نوارهای баракатуҳ. شرمندگیت برآمد Саломат و бошед, برای бародарои نسل қанд. Чиҳол доред? Наздик جوان лайка نمیشد. чапа кунед. این برایت بس نبود که باز در این فیلم برآمدی. Дӯстони азиз, چنان که коро برای нағз, مادرت тинҷ, ҳама قانع нағз. شوی، به Тинҷакӣ? کارهای شیطانی مشغول هستی. О, як бародар در این гузашта فیلم шуда буд, ҳаминҷо دختری که омадем, به бо نزدیک рафтаистем. دشت نمیرسد Ош чиё و дига шида. Боз бо корбор با соз, این очки, صحنه به соат, جوانان یاد میدهی кепка که اگر бибин, به ҳама نزدیکی чётко. خود Риш نرسیدی пиш гирифтагӣ, پس сар кал кардагӣ тоза. Ҳоҷи, я реклама бикун, ҷои кор ҳаст, марҳамат. Тамом, иншоалло, иншоалло, бародаро. Ҷои кор бисёр ай, барое ки одамо хеле каманд. Мошин ҳаста, мошини падликупам партофтагӣ, он канали мана бибине, наворо ҳаста. Алҳамдулиллоҳ. Бачаҳо, ёвон ба пеш бошед. Саломат бошед, раҳмат. Хуб ҳастед, зам. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ, замзам умра, алҳамдулиллоҳ, чӣ каред? Хуб, дар шаҳри Хабаровский кор дорум. Ойлук 100 000. Ина бачаҳои шаҳри Хабаровский, агар дар ҷое ки боше, ина бирей мардан кор. Гости бром акам. Гости биёй, бародар, гости кадме ки мехоҳӣ, иншоалло биёй, дар Телеграм будроe, дар Телеграми Бобоҷон 88 будроe. Ҳамҷо 2000 подписчик дорум, баъд будроe иншоалло. Ёр, нафаҳмидам, сарат кал, сарам кал, зато нарм. Кал боше, нар бош мегам. Зинда бош, акарам. Саломат бошед, бародари азиз. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Алҳамдулиллоҳ, бародарҷони азиз, хубам. 20 нафар дар кор, ҷои хоб, суми патент аз ҳисоби ман. Бачаҳо, дар ҷои дед Муҳиддин, дар куҷое шумо ита ҷои кор дорӣ, 20 нафар дар кора? Очки мондаи бо чӣ гапа? Бо корбор соз ши. Мегуфтам номери кори мон. Салому алайкум, ҳоҷӣ. Шишаҳои чашмон ай куҷо гирифтаи, ширина? Ёра, я додар буд, саҳари дуз дидам шу. Гап зан, чӣ гап? Алҳамдулиллоҳ, кори. Инак, ина дар кадом шаҳре? Хабаровск, дар шаҳри Хабаровск, Умедҷон, Умед. Ина Хабаровск, ин дед Муҳиддин навишта истода ку. Дед Муҳиддин номрота бинависа, мардум бираванд кор. Бош, бош. Алайкум салом ва раҳмат. Документ дори, ҷои кор нест. Пурра ҷои кор не, ман реклама кардам, дин ҳамон ҷои сабура авашно бире. Очки, бале, очки, очки. Биям очки мо бигирем, бо хеле гуфтем. Очки мо гирифтем. Эй, бача. Хуб. Охи не, охи бугум ки харидам шу итали меге. Дагестан, салам алейкум, салом Дагестан, ҳоҷи сози хуби шинохтим. Билал, салом алейкум ва раҳматуллоҳ, не, мутаассифона. Ака, худат стилни. Бача ким тинҷ, Худованд дар касбу кору баракат. Саломат бошед. Бо чанд фарзанд дорӣ? Алҳамдулиллоҳ, чор нафар. Салом, кор чӣ кора, бародар? Навис, чӣ кора ҷа, ҳоҷӣ? Аз соат даст чанд соати даст ма мегӯя, хидм нест. Барои тентаке гирифтем саҳари. Манда духира дандон адресоира, илтимос. Акай бобоҷон, манда духтури дандон, духтури дандон дар ҳамин канали мо дорад. Духтурои дандона реклама кардагим чандта. Акай бобоҷон, илтимос, мара қалай шӯен. Бародар, тавсият наметем дар ҳамин замони фитна блогер шавед. Салом алейкум. Салом, бобоҷон. Нашоти як мошенник як видео кун, бачаҳои спецприёма фиреб карда гаштай. Бачаҳо чӣ қадар спецприём фиреб карда? Аку уснара лоя не, хоқа иҷа асфала. Ғарм ба пеш, Тоҷикистон ба пеш боши. Ҳоҷи, ягон магазин нест либосҳои бепул? Мутаассифона, нест. Кору боро боз соз шуд, алҳамду. Хеле занг занам шумора дар Телеграм дурои, бародарҷон, инамҷа суҳбат кунем. Ҳаромхӯр, саломат бошӣ, ҳалолхӯр. Ҳоҷи, сафар ба хайр. О, як пеши як марда рафтем, бо гаштем, омадастем, алҳамдулилла. Акай бобоҷон, бо чӣ шайтонӣ кардаисти? Ҳамҷа як ҷои мурда рафтем, мурдахӯрӣ нашид, гаштем. Акати ягон кас мошин кати мерафтагӣ, бирем Тоҷикистон ки боша, ҳозираш намедум. Ҳоҷи, гиҷодай боши, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Ширинат, иншоалло, ай Люблин 29 минут баъд ай Люблино дар ҷои ҳиҷома мерасам. Ҳоҷи, ай ҷои ғарми, ай ватанаш, ай чи, ҷигараш, ҷигар. Ҳоҷиҷон, кор менабарем? Чӣ кор мена, бародари азиз, нафаҳмидем. Шабун э мардум, айб, айб, акаб карчан назанем. Рост мега. Чикор менем, марди мо худкаши бегонапарастанд. Нест, мерам ягон мурда бихӯрем. Охи, мурдара хӯрда наметавонӣ, бо барои тариқ мурдахӯрӣ бояд дандум канӣ. Не, ака, ҳама мара хизмати бародаро кун. Канали Ютуб биё, ба ҷои мана Муҳаммад 0808 биё, иншоалло. Ҳиҷома биёй, бародарҷон. Метрои Люблино, Краснодарск 66, корпус 2, 937 733 93 93 занг зани, рафтаестм, биё, иншоалло. Ҳоҷи, роҳи сафед, саломат бошӣ, иншоалло, саломат бошӣ, бародарҷон. Нере ужа шайтонгарӣ дар ҳиҷомаи ин майлиш. Охам хейтеро гуфтам гире. Салом алейкум, бош, саломат бошӣ. Лайка бигӣ, мо шӯхид менем. Мо ҳеч нагуфтем, бародарам, касе чизе нагуфтааст, ба мо ҷавоб шудастем. Ассалому ҳоҷи, ҳароморо аҳамият не, парвошу надорам. И хейтеро ҳама вақт ҳастанд. Худ ай худат изо намекашӣ, барои чӣ? Худованд та хушрӯм офарида, баъд чӣ изо кашам? Бо чӣ мега? Ҳоҷи, ба пеш, саломат бошӣ. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Замонаи блогер, бародарҷоно, бародари азиз, ҳамин замонаи блогер ки дар Телеграм будро, хеле кор ҳамҷа будро, реклама ки ина бачаҳои кор рози одам гирифтааст. Ҳоҷи, салом, ту як сияҳдурунӣ, саломат бошӣ. Қадими чой нахӯрда боша, якҷо диринем наида. Эй бобоҷон, чо кади? Ҳечи, 100%. Ачкия ба мана намети падарка. Ҳозир не, худам нестам, се хидмат мегум. Салому алейкум, ака, чӣ ба кати эсем соз намегирӣ? Валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, қасам, ман ба ҳамон эсем ба ҳафт ҳеч кор надорам. Язнаш нестам, язнам нест, ҳеч корш надорам. Эми ҷуни сиёҳ ханда гашта истода. Иншоалло, рӯзи қиёмат ҷо метиҳад. Ба Худо спордам ва ҳар касе ҳам ба Худо спордам, шумо бибинед, ки алҳамдулилла, ҳам шикаст хӯрд, ҳам шарманда шуд, алҳамдулилла. Салом, бобо, шинохтӣ? Акбар Ҳамидов, бале, ака Акбар, шо сози, тенҷист бош. Чена, салом, ҳоҷат хонаи нава соз кунем, ами хейтиро медурорам. Худо ҳидоятшон кунад. Ассалому алайкум. Алайкум, ҷун хар, вақте дар хизмати муҳоҷир, хуш ба ҳол, алҳамдулилла. Охи, як гап бигӯм, бародарон, миннат накунам. Соат чанд бедорум карда, Ҳасанҷон? Соати 6 бедорум кардем, барои мирда омадем. Ина бо гашта рафтаистем, як хелта нав хеста, ай чӣ пат кофта истодӣ. Ҳами ака, чӣ бадитон карда? Номи ҳами хизмат кунем, ба гап занем. Чӣ кор кард, накард, дар пеши Худо худаш ҷавоб. Бале. Ассалому алайкум, бобоҷон, 88 масъалаи аэропорт Внуково, масъала ҳама корҳои колия чӣ, колия дам гирифтааст. Акай бобоҷон, салом бошӣ, саломат бошӣ. Ҳоҷӣ, манам Ато. Акай Ато, чо карди, дар ҷои? Салому алайкум, хуб аст. Алайкум салом ва раҳматулло. Салому алайкум, ҳоҷат мурда. Як бародари тоҷик мурд. Чо кард, мурдод? Ака, бача яки мурдагӣ. Касали доштам. Мошин зада шо ки авариш чӣ? Касали доштам. Як касали рӯҳӣ дошта, аз дунё гузашт. Хотирон шунама, бобоҷон, шумам ман гирмша. Нафаҳмидам, амаки Муҳаммад, нафаҳмидам, хейтиро нафаҳмидам, бародаро. Ҳай, лайкамон сағирадор. Хуб, бо чӣ? Диди, ҳамаи намудодам ҳастам, любой намудодам ҷи ҳастам. Шербачаҳои тоҷик, Рӯдакиро кур кардем, бас набуд? Намедонам, мулло ма чӣ, мулло ма чӣ, Луҳмамад, нафаҳмидам. Ҳамиҷода территория даем. Саломат бошед, бародар. Ассалому алайкум, ака. Ҷо шуд. Ассалому алайкум, ака. Мада Қуръон дар кор, ай гиҷо гирам? Ман дар як шаҳр зиндагӣ мекунам, масҷида на тоҷике, на мусалмон. Чӣ, бародарҷон, ҳам рақамҳои 93 93 ҳиҷомаи бобоҷона занг бизанед, иншоалло роит мекунанд. Барои чӣ Рамазон чӣ ҳақ дорад гуфт то Тоҷикистон духтар? Э, бародарҷон, ман ба ягон блогер кор надорам. Ҳамин аз даҳани ман бад шуниде, мана бигӣ. Ман чӣ кор дорам ба Рамазонаш, ба Исмоилш, ба Лангариш? Ҳамаш бародаране, ки ман коршон надорам. Ҳар кас дар пеши худо худаш ҷавоб метаҳад ё не? Ҳамин даҳани ман шуниде, да ҳамин гап қапем, ҳам гап ман бояд обосновать кара бутунам, отвечать кара бутунам. Дасловам тамом. Ассалому алайкум, кори шофёрӣ неста, бародарҷон? Ҳозир кори шофёрӣ. Салому алайкум, ака, ай Санкт Петербург. Бачаҳои Питер, ба салом. Салому алайкум, бобоҷон, дар Смоленск ягон кори нағз нест? Э, Смоленск, бародаро, кор ёви қина уҷа. Аэропорт Домодедово, дигар ҳама тинҷ, брат. Саломат бошед, бачаҳои Домодед. Салом, бобоҷон. Чӣ буд? Тоҷикистон раҳкунӣ мошин кард, права дорум, ҳай ҳай када мерам. Фаҳмидем, бо ҳозир намедонам Тоҷикистон кем. Бобош, ҳар гапа нагӯен, чени и мужик. Саломат бош, ака. Ҳамин бобоҷон язнатон. Э, биё, ҳарчишу нагӯ, иншоалло ман дигар зан намегирам, даву дунё мегирам, дар дунё мекушанад. Чун ҳар вақте ки дар хизмати муҳоҷир, хуш ба ҳоле. Саломат бошед, бародар. Бачаҳаки камбағал Исмоил рост мега, хак рост мега, дурӯғ мега, кори худшон. Бобош, аввал мурғо пайдо шидан ё тухм? Аввал мурғо. Ассалому алайкум, ака, ягон хел бо шумо. Салому алайкум. Алайкум салом. Бачаҳо, бахши зиёд. Бобо, агар имрӯз Рамзия Ортиқо против Исмоил навор мекунед. Э, охи, шумо, агар шумо мусалмон, ҳамаёро шумо ҳис ҳис мекунед. Нимат медоред, дар оҷа шери нар ба пеш тезурӣ, да иш медоред, шери нар ба пеш ҷанг медозед. Оё Рамазон ё Исмоил шуморо набина? Рӯзи қиёмат шуморо Аллоҳ дидааст, навиштааст. Чӣ дар кор дафшон кунед, охи? Рамзия памзия, ҳама мусалмон Рамазонш ном кардем. Ака, чӣ дар кор гапои зиёдӣ? Ҳоҷи аз пачкат, аз Панҷакент, салом. Алайкум салом. Пач шайтон зинда ҳо, ҳолиш то хоҳарта нагирам, намемирам. Хуб, хуш ба ҳоли шумо, шерманду. Саломат бошӣ, бародарҷон. Салом алайкум. Салом. Сурати главный дида, ака? Не, рост, о, сурати главный дидагиам, бародарҷон. Шокиро Муҳиддин бошӣ, бародарҷон. Салом алайкум. Салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман намехоҳам гапи қабе бизанам, бародар, бахшохӣ нагзароне, илтимос. Ака, ягон кас прав зуб массаж мекардагӣ медони, ака? Бале, Қурған Сити, бале, ҳаст, ҳамин ҷои мо биё, ҳаста. Мусоҷон бародарам ҳаста. Ҳиҷома дар корӣ дорӣ? Бале, дар ҷои кадмет ки ҳама Худованд шифо тофта. Масъалаи ҷинхонӣ, дуохонӣ, бо чӣ мегӯянд, никоҳкунӣ мешавад. Зани бо хеле хуб гиред, ремиянкани. Ҳамин ҷои мо ҳиҷомаи мо биё, қорӣ омадагӣ, алҳамдулилла. Мошини фурӯшӣ нест, ҳозир як партагӣ бозои тамошош кунед. Роҳи сафед, Худованд нигаҳбон бошад. Саломат бошед, бародарҷон. Аюб Язна куҷо шуд? Чи мега, Аюб Язнат куҷо шуд? Аюб ки якумш Язна нест, нав даватан ай. Аюб шери нарай. Ака, ай ҷои Тоҷикистони, ай Тоҷикистон, ай чиш? Ҷигар, аҳамият нати. Ай, ма аҳамиятшо наметим. Дашном накунед, ҳамин ҳамшаҳр ки хафатон мекунам. Ҳоҷӣ, салом алейкум. РБП дар кор. Салом алейкум ва раҳматулло, бародаро. Ман як звонок а бояд срочно бардорам. Иншалло, баъд суҳбат мекунам. Хуб, бародар, як лаҳза.